дар шароити кунунӣ рушди иқтисоди миллӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ яке аз ҳадафҳои стратегии давлат маҳсуб меёбад. Дар ин раванд, соҳаи кишоварзӣ бахусус картошкапарварӣ нақши калидӣ дошта, барои таъмин намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти асосии ғизоӣ аҳамияти махсус пайдо намудааст. вилояти Суғд ҳамчун яке аз минтақаҳои пешсафи аграрии кишвар дар рушди ин соҳа мавқеи муҳимро ишғол менамояд. Тибқи дурнамо, масоҳати умумии кишти картошка дар вилоят 18500 гектарро ташкил медиҳад. Дар асоси маълумоти фаврӣ оид ба рафти корҳои агротехникӣ, ба санаи 1 майи соли 2026 кишти картошка дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 10992 гектарро ташкил медиҳад, ки 59% нақшаро дар бар мегирад. нишондиҳандаи мазкур нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта, ки 9955 гектарро ташкил медод, зиёд мебошад. ин тамоюли мусбат аз он шаҳодат медиҳад, ки кишоварзон бо истифода аз таҷрибаи солҳои гузашта ва дастгирии давлатӣ фаъолияти худро беҳтар ба роҳ мондаанд. аз рӯи шаҳру ноҳияҳо натиҷаҳои гуногун ба назар мерасанд. масалан, шаҳру ноҳияҳои Конибодом, Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов, Сипитамен, ноҳияи Масҷо нақшаи кишти картошкаро 100% иҷро намуданд. дар чунин ноҳияҳо кишоварзон имкон доранд, ки кишти картошкаро дар муҳлатҳои муқаррар гардида анҷом дода ҳосили баланд ба даст оранд. дар ин замина ноҳияи Деваштиҷ ҳамчун яке аз марказҳои асосии картошкапарварии кишвар мавқеи хос дорад. шароити мусоиди иқлимӣ, заминҳои ҳосилхез ва таҷрибаи бои деҳқонон имкон фароҳам овардааст, ки дар ноҳия майдони кишт ва истеҳсоли картошка сол аз сол зиёд карда мешавад. солҳои охир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои рушди соҳаи картошкапарварӣ тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешаванд. аз ҷумла ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида, беҳтар намудани вазъи обрасонӣ, истифодаи техника ва технологияҳои муосир, инчунин ҷалби сармоягузорӣ аз ҷумлаи чунин тадбирҳо маҳсуб меёбанд. дар маҷмӯъ таҳлилҳо нишон медиҳад, ки кишти картошка дар вилояти Суғд дар марҳилаи фаъол қарор дошта, аксари шаҳру ноҳияҳо барои иҷрои нақша саъю кӯшиши зиёд ба харҷ медиҳанд. пешсафӣ дар он минтақаҳое мушоҳида мешавад, ки истифодаи самараноки захираҳо, таҷрибаи пешқадам ва ташкили дурусти корҳои саҳроӣ таъмин гардидааст.